ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо паплинои туркиро нишон диҳам. Арзон шидагӣ, бора хичон овардагӣ ҳастанд. Ино рости паплинои туркӣ намефурӯхтанд. ҳам хел сафар доштанд тарафи Туркия. Як бора ҳам паплинам овардиянд. Кама ёқа бисёр нест. Аз нархи бозорда арзонтар дода истоданд. Дӯстони азиз, агар дар кор бошад нависед. Ҳамин намуд паплино агар видеои маро тамошо карда бошед 450 сомон, 500 сомонанд ҳамин модело. Гилиш камакак дигарай. Аммо ҳамин сифато 450 сомон ай. Иҷада боша ҳозир 320 сомон. 340 сомонӣ пешниҳод кардагӣ ҳастанд. Як либосш беҳад ғавси хушрӯ паплин. Набинед. Бози ай чанд рангай. Бисёр рангои хушрӯ. Дер накунед дӯстони азиз, метавонед ана харидорӣ кунед. Ана ин рангаш аҷоиб бо хушрӯ фасон. Як либосаш 340 сомонӣ. Сангои калони дизайни оригинал дора и. Дед аҷоибот. 4 рангай да ин. Ина марҳамат. Анаиш бо санги майда дора. Санги хамелёни майда. Як либосаш 340 сомонӣ. На марҳамат 120 сомон қариб арзон аз нархи дигаро. Ана ин намудшам ҳаст. И бо дигар рангаш. Дидед чӣ хел ранги хушрӯ. Хулоса иш бо сангаш майда. 4 ранги фасони беҳтарин. Дер накунед. Боварӣ дорам ки маҳқултон мешава. Ҳам сифаташ, ҳам худаш. Ино чӣ хеле гуфтам гулои новинкаи Туркиян. Ина дигари нарх намеёбед. Ана ин намудоша бошад 320 сомон кардагӣ ҳастанд. Билмандо ино ҳамаш паплинои тоза якум сортои туркӣ. Аз ин 5 ранг будай. Диде? Ина кабуд, фиолетовый ва бо чӣ ранг доре? Мебинед чӣ ғавс хушрӯ. Ҳозир бо нишон метиҳам. Чӣ ранг ҳаст? Намқинавистагиай. Байқадирай. Байқадирай. Ҳози модаяй. Диде? И рангшам фасон. Кани салатвиш ҳаста ҳамиҷода? Як ранги дига салатви доштай, озирашда нест. Сангаш нест. Хулоса дига рангошам ҳастай. Ана и санг задагӣ будай дар сирхиш. И намуд санг, и намуд дизайнаш. Чанд сум? 300 чанд? Аҳа. И намудаш 320 сомон сангаш. А и намуд санг 340 сомон. Ина бинед. Агар ами сирха ина и намуд гӯед 320 ай. Ана и хе санг гӯед 340 сомон. Дӯстони азиз, бо ино ҳамаи ҳамин паплиное ки ман шумода нишон додам ҳозир бесангошам ҳастай. Кадомеша хоҳед бесанг ҳаст, метавонед бесанг гиред. 270 сомон бесангаш. Нархи як либосаш.